Салом алейкум бачаҳо, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, генераторҳои калони фурӯшӣ дӯстон барои хона, дача, корхона ё ки кони тилло бошад, ягон завод бошад дӯстон, балнисо, беморхона барои ҳама чизо дар кор мешаванд. Фирмаи Акса аз Хитой ва Туркия бор меоранд дӯстон. Техникҳо дар шаҳри Душанбе қарор доранд. 20 киловатта, 30 киловатта, 50 киловатта, 100 киловатта, 200-250 хулоса то 450 киловаттаро доранд дӯстон. бисёри намуди техникаҳоро доранд. Масалан, мотоблокҳо барои хоҷагии деҳқонӣ ҳам доранд, метавонед муроҷиат кунед. Рақамҳои телефони соҳибаш 900 08 08 87 дӯстон. Мо нархҳоеро аниқ наметавонем гуфта, барое ки бисёр ҳастанд дӯстон. Агар барои шумо лозим бошад, метавонед аз худи соҳибаш занг занед, нархҳошро муайян кунед дӯстон. Барои таваҷҷӯҳтон ҷон ташаккур. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. лайкҳои худро гузоред. Ҳамарӯза дар канали мо мошин, хона ва дигар намуди техникаҳои фурӯшӣ мешавад. Мо ба навор мегузорем. Агар реклама дошта бошед дӯстон, ватсаби мо танҳо 440 25 92 метавонед муроҷиат кунед. Хона, мошин ё ки дигар намуди техникаҳо бошад, замин фарқ надорад, реклама мекунед дӯстон, метавонед занг занед. Техникаҳо дар шаҳри Душанбе қарор доранд. ҳатман аз номи канали мо гӯед дӯстон. Ягон сум иншоалло барои шумо арзон мекунанд. лайкҳои худро дариғ надоред дӯстон. ҳатман обуна шавед. якҷон ташаккур барои диққататон. ҳамарӯза канали моро тамошо кунед. иншоалло ки видеои нав барои шумо мегузорем. ташаккури зиёд дӯстон.